Ассалому алейкум дӯстон. Дер боз намоишҳо танҳо дар шортс буданд. Ҳоло бошад суҳбат мекунем оиди ҳарфҳое ки дар калима ҳастанд, лекин талаффуз карда намешаванд. Мақсад дар чист дӯстон? Баъзе ҳарфҳо навишта мешаванд, лекин хонда намешаванд ва онҳо истифода бурда мешаванд, гӯем барои андак мулоимтар ё талаффузи гӯем сахттари баъзе аз ҳарфҳо, садонок, ҳамсадо. Барои мисол мо медонем ин мягкий знак чихел ки мегӯянд, твёрдый знак ҳаст. Инчунин мо калимаҳоро мебинем ҳоло ба мисоли ҳарфҳо ҳастанд ки садонок ки талаффуз нашаванда ва ғайраҳо ва ҳоказо. Асосан ин буда метавонад мисол гӯем ҳарфи л, л, в, ҳарфи д, инчунин ҳарфи т ва албатта мо ҳоло дар мисолҳо инро дида мебароем. Инак дӯстон, қаҳва ё чойи кабуд, рафтем. оғоз мекунем дӯстон аз калимаи здравствуйте. Чихеле ки мебинем здравствуйте навишта шудааст ва мо мегӯем здравствуйте. Инҷо мо ҳарфи в-ро талаффуз намекунем ва шумо эҳтимол ин калимаро низ медонед. Чӣ тавр мо онро мехонем? Яъне калимаи нав ба ғайри здравствуйте, мисол калимаи чувства. Мо мегӯем чувства, лекин инҷо менависем чувство. Чувства. Мешунавед? Ҳарфи в, чувства. Ҳарфи в-ро ҳам мисол инҷо мо чувство мегӯем. Чувство, яъне гӯё ки ч у с бошад, чувство. Ва ҳарфи в-ро талаффуз намекунем инҷо. Ва биёед якчанд мисолро анакнун мебинем дӯстон. Чувство ин эҳсосот, аз хотир намебарорем. Инак честный мо менависем честный, лекин мегӯем честный. ҳатто честный ҳам баъзеҳо вақте талаффуз мекунанд, честный. Воскресенье. Воскресенье мо инҷо ба ҷои ҳарфи о а мегӯем. Воскресенье. Воскресенье. Поздравление. Поздравление. Инҷо низ ба ҷои о а мегӯем поздравление. Поздравление. Анакнун биёед ана ин калимаҳоро мехонед ва агар имкон шавад талаффузи онҳоро дар хотир мегиред. Мисол завистливый. Завистливый. Завистливый намегӯем ку. Завистливый. Завистливый. Лестница. Лестница. Поздний. ҳарфи д инҷо нест. Поздний. Поздний. Шотландский. Инҷо низ ҳарфи д нест. Шотландский. Шотландцы. Инҷо низ ҳарфи д. Шотландцы. Д-ро талаффуз намекунем. Ландшафт. Инҷо низ ҳарфи д талаффуз намешавад. Бо диққат. Ландшафт. Ландшафт. Рентген. Инҷо ҳарфи т мо талаффуз намекунем. Рентген. Рентген. Сердце. Инҷо низ д ба т мегузарад. Сердце. Солнце. Солнце. баъзеҳо мегӯянд солнце. л гӯем аз байн меравад, гӯё ки л аз байн меравад. Агентство. Агентский. Инҷо ҳарфи т мебаровад. Активистский. Инҷо низ ҳарфи т мебаровад. дӯстон, метавонед ба пауза монда калимаҳоро аз нав бинед, такрор кунед. Инак такрор мекунем. ман нишон медиҳам, шумо такрор кунед барои худатон. Завистливый. Лестница.
خب поздний. Поздний. Шотландский. Шотландцы. Ландшафт. Солнце. Сердце. Рентген. Агентство. Агентский. دوستان شما در تلفظ یا اینکه معنی کدام کلمه ها مشکلی میکشه البته در کامنتاری نویسید. مخصوص نمایش ترتیب میدهیم. تنسیتو خانه آباد باشد تا بخوری های آینده.